Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Иншалло ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. Субҳи ҳаматон ба хайр бошад. Саҳар рӯз кати ордоб тайёр кардем. ҳол якам тарак ҷӯшад, мекушем, баъд ордоба мекашем, кати кӯдако мехӯрем. Беҳад ордоби бамазза. Ин духтаро ордоби мо ҳам тайёр шуд. Рӯзи субҳона мекунему. Баъд бозори Корвон раҳким, як-ду чиз дар кор шуд. Рӯзам кам монд, барои ҳамин ман тез-тез чизоя харид мекунаму бо Россия меравем. Духтарои ҷама, кам-кам чизоя шумо ба нишон метиҳам. Имрӯз як подписчики мо меояд бозори Корвон аз апам вай заказ кардан. Болишту курпачӯҳои харохӣ заказ кардан. Пули ҳавая мегирем. Як бора мо ҳам бинан, мо вайро бинем. Як бора мебинем шонаву. Баъд хай ба Корвон даромада чизои дар коримона мегирем. Таваққоя бинен, чӣ хел таваққои хушрӯ беҳад бисёр. чизое дар коримона гирифтем. Ман михали курта гирифтам духтарамда ва хоҳарамда. Бо барои Муҳаммаҷон яктаи михел обувча заказ кардам. Мо костюм бурук доштем. Праздник бошад, туфличаам дар корай. Як бора аҳамҷа мегирам. Ин клей барои пуфако. Ягон вақте ки ягон праздник шуд, мечаспонем. Бо якта дига ин хел қалам гирифтам. Ба духтаро бинен, чулкиёи ғафсаки хушрӯ барои зимистон беҳад аҷоиб хушрӯ. Ман ҳамон аросе ки соз кардам, почаи ҳавай дадидам, ба ман маъқул шуд. Баъд гирифтем. Як пачкаи наскиё гирифтем тонука. Кати хоҳарам ду каса тақсим кардем 5-таи. Дар Россия фақат ман ҳамин хел наскиёи тураки тунукак мепӯшам. Наски ғафс пуштагӣ нестам. Баъд Муҳаммаҷонда як пачка ин наскичо гирифтам. Ман ин наскичо беҳад дӯст медорам. Бо духтарои ҷада бо далши ҳамон посудаҳои пахтагул ҳаст, ҳамон гирифтам. Анамин тарелкаи майдаша вай дона намедодиян. Пачка кати ҳамон як упаковкаша мегирифтай. Як упаковкаш 30 дона доштай 90 сомон. 3 сомонӣ ғалтид, ахел дона гирӣ 3,5 сомонӣ. Баъд духтаро медонед чӣ бояд чӣ ёфтам? Қангирак ҳаст ку 3 этажа. Фақат ҳамин хел мегуфтам ки эчиба ки ҳама чизаш бировардияну қангирак набаровардиян. Яки чашмам меғалта, як дона будай. Баъд гирифтем қангиракша. Баъд тарелкаи ошкашӣ гирифтем. Як донаш 9,5 сомон. 6 дона ин тарелкаи ошкашӣ гирифтам. хай ҳозирашта ҳамин қадар чӣ гирифтем, ҳамин ха успед кардем. Бисёр чӣ дар кор буду. Хел 2-3 одам равӣ, як чиза мегирӣ. Полни ҳама чӣ гирифта наметонӣ. Ман барои худама якта ҳамин хел курта буруки кушод ҳаст, бозорӣ ҳастай. Ранги ҳаваё духта, материал ҳамин хел ғафсаки хушрӯ. Барои ҳамин зимистон аст. Ҳамин ман гирифтам духтам.
ва имрӯз мехоҳам ки тарзи пора карданаша ба шумо нишон диҳам. Как обычно ҳамин вай дафъи дигарам пора кардаги будам, ҳамин дафъам ҳамин хел пора кардам. Духтанаш осон, аку ман духтанаша нишон наметиҳам. Ҳамин пора карданаша нишон диҳам, тамом. Ман размери ҳамин курта мегирам. Ҳамин размер стандарт мешавад. Вақте ки ҳамин кифташ аз ҳамин кифт поён бошад, ин стандартни аз 44 то 50-52 мешавад. Ман 48 мепӯшам, баъзе вақто ман 52 даже 54 мегирам, штоби ки манда кушод бошад. Главни танаш кушод бошад, кифташа худам майда мекунам. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين، في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحب، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا. كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا. كان في عطفه باليتامى دفا. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر. وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر. فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا. جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا. ذاك جمالنا يسمو يتعالى. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا. جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا. ذاك جمالنا يسمو يتعالى. يا مصطفى مصطفى يا نوراني نور الله، يا خاتم الأنبياء يا سيد المرسلين. يا مصطفى مصطفى يا نوراني نور الله، يا خاتم الأنبياء يا سيدي تود أن تكون مثلك يا عين. دخترا куртама пора карда шудам. ман ҳозир аз мерошам мехел нишон медиҳам ки чанд сантиметри буд. шумо бинед, агар ки хоҳишатон бошад ҳамин размер дӯзед, аз 44 то 50-52 мешавад. хайр духтаро, влогамро ба ҳаме ба охир мерасонам. хайр дар амони худо бошед. худо нигаҳбонатон. то влогҳои оянда сарбаланду хонобод бошед.